дар маҷлисгоҳи Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ҷаласаи якуми шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2024 баргузор гардид, ки дар он муҳтавои паёми навбатии Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди омӯзиш қарор гирифт. дар кури ҷаласа намояндагони дастгоҳи иҷроияи Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндагони ваколатдори Маҷлиси Миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилотҳои аъзои шӯрои ҷамъиятӣ, ҳизбҳои сиёсӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ, иттифоқҳои эҷодӣ, ташкилотҳои динӣ ва ҷамъиятҳои миллию фарҳангӣ иштирок намуданд. дар чорабинӣ таъкид гардид, ки саҳми шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пешрафти ҳамаи соҳаҳои мамлакат назаррас аст ва ҳангоми баргузории ҷаласаҳо пешниҳоду қонунҳо ва барномаву стратегияҳои давлатӣ баррасӣ ва қабул карда мешаванд. давоми солҳои соҳибистиқлолӣ нишондодҳои иқтисодӣ дар мамлакат ба таври назаррас боло рафта, барои боз ҳам тақвият бахшидани ин самт як қатор дастоварду имтиёзҳо аз ҷониби ҳукумати мамлакат равона карда шудааст. дастгирии соҳибкорону молиистеҳсолкунандагон, ҳифзи ҳуқуқ ва ҳимояи манфиатҳои онҳо тавассути қонунгузорӣ барои рушди ҷомеа мусоидат намуда, бо таъсиси коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ сокинони мамлакат соҳиби ҷойи кори доимӣ мегарданд. бояд қай намоем ки паёми имсола паёми инсонмеҳвар аст, ки чунки дар паём масъалаҳои иҷтимоӣ, фарҳангӣ, сиёсӣ ва фарҳангии ҷомеаи имрӯзаи Тоҷикистон матраҳ шудааст. бояд қай намоем ки яке аз масъалаҳои асосии ин паём ин рушди сармояи инсонӣ буд ва пешвои миллат муҳтарами Эмомалӣ Раҳмон қайд карданд, ки дар солҳои минбаъда сармояи инсонӣ ҳамчун омили муҳими инкишофи аҳолии кишвари махсусан ба кор таъмин кардани ҷавонон гардад. ҳамзамон оид ба хатарҳои муосири ҷаҳонӣ аз қабили терроризму экстремизм, ки бо рушди техникаву технологияи муосир шакли нави таҳдидҳоро ба худ касб кардаанд, ибрози андеша карда шуд. ҳарчанд гаравидани ҷавонон ба ҳар гуна гурӯҳҳо кам гардида бошанд ҳам, вале тавассути шабакаҳои интернетӣ таблиғ намудани чунин равандҳо барои ҷомеаи ҷаҳон хатарҳои зиёдеро ба миён гузоштааст. барои пешгирӣ кардани ин зуҳуроти номатлуб ва паст намудани сатҳи ҷинояткориву қонунвайронкунӣ дар байни ҷавонону наврасон, аҳли ҷомеа бояд дастҷамъона талош намоянд. бинобар ин эълон гардидани соли 2024 ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ бахшида ба 30-солагии Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинон имкон медиҳад, ки донишҳои ҳуқуқӣ худро бештар намоянд ва барои пойдор нигоҳ доштани сулҳу суботи комил дар мамлакат саҳми арзанда гузоранд. тибқи нақшаи таъсис карда аз ҷониби пешвои миллат имсол шӯрои ҷамъиятии 11 ҷаласа баргузор менамояд, ки дар он масъалаҳои гуногуни доғи рӯз, масъалаҳои гуногуни идеологию сиёсии рушди инкишофи ҷомеаи Тоҷикистон таҳлилу баррасӣ хоҳанд гашт. ҳамин тавр дар кори ҷаласа масъалаи фаъолияти минбаъдаи шӯрои ҷамъиятии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди музокира қарор гирифт. Фаридуни Субҳон, Фарҳоди Восеъ, Ахбор.